سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيم. اختارا با ما کارتی را بینی اومدیم. این امیدوم المدروم اینجا اینو عجایب بگو. دوما رو بینین، دوما بینین آفچه چه خیلی دومه پلشت کرش نه همه محکم کودکا رو سر میتی تمام هیچ جا نمی روان. تازه آزاده سایب خونه رشته دارم بیایه کارولا голубая گفت نمیدونم خیلی ماشین نیست. های دخترها رفتم این اینجا بوده اومدم دیدم کارتیره را که در پیش صاحب خونه неудобно سلامت کردن. کارتیرش نرمالی، кухниш мақул нашид. Кухниш старый холодильник майда хак боки холодильник мона инса накаши гуфтам. Подумай гуфта омадам. Хозяйкаям занаки нағз, занаки хоксор, самое главное инсан нағза. Ин квартира вай. Нау холишка зиндагӣ накардаем, кухниш кӯҳна ростигап. Ака ҷазир него, олесро тоша мемонам. Вай. Холодильникш кӯҳна майдаҳак, кухниш кӯҳна хай тоза будан не кӯҳна, ҳамин чизи кӯҳна чӣ халай. Подумай гуфтам, ака намедонам. Дома бинен аҷоиб буд. Вай рӯз квартира бинӣ рафтам 2 соат қати хозяйка гав задам. Подарам дар мошина аждат кардан як шид. О, қашамолай. Наша. Человек минимум. Ну, из-за каждого потом количества. Иш бодига квартираи духтаро, квартираи нав. Инҷа договор заключит каристли. Қати хозяйка. Ты основное там перечисли просто. Да, стиральную я машину, так, да. духовой шкаф, Да. посудомойку, холодильник. Там посуда есть какая-нибудь, да? У нас что-то было, да, по-моему? Ну, я не знаю. Ну, немного. Там я в балкон положу в коробку. Можете ее вообще выбросить. Ну, зачем? А зачем она нужна? Как? Квартира 107. Ну, Просто тарелочки, бокалчики или что-то там, да? что-то Померить? тарелки, Да. Ну, наверное, они пользовались, так что... Это ихний? Нет, там что-то было, там Наше? что-то наше было. Ну, то есть я Ну, я в привозила балкон все положу новое. в коробку. Ну, Есть Конечно, там. конечно. این صاحب خانه полиция дакор У мекарда. нас есть свой, ай да. курган омадан инҷа квартираи нав ай навастройки гирифтиян хешашона ки зиндагӣ карда ва ёз мерафтиян баъд аренда даздават кардан мехостиян ай объявлениеша дидем айёлат даромадам навистимша омад ина договор заключит кардем беҳад занаки нағз меҳрубон. Дӯстони азиз, договор заключит кардем. Ина договором. Калитора гирифтам. Улица Полевая, 117. Ай ҷое ки зиндагӣ мекунем, як фикрам 15 минута 20 минута раҳай.
вай чети шаҳр дагӯем унҷоям новостройкиён қадоми новостройки бисёр нестае хай сохтестанда ҳозир новостройка шудеста чумеда беҳад стройка бисёр акай райони хушрумон мерем пагах духоҳад соати 2-3 мерам як генерални уборка мекунам квартира напанавай ба дили худам я мешум тоза мекунам ҳама чиза баъд то дарам кати чизое мекашонем шава я рез чизое гирифта мерем я бора ана мебарему я хашахоли мекунем гӯем кам мекунем айҷа я бора уборка карда мебиём баъд ай собствени гирифтама ягон бор мо через агентство кор намекунам барои агентство вариантҳои ба пишем квартираҳои титпите квартираҳои кӯҳнаро предлагат мекунам темболи нирӯз ки боши вайд намекунам наметия квартира фақат ман собственник мекунам чанд боре ки нами квартира синимат кардагием вай домда зиндагӣ кардагӣ будем на як дом усу имсоли на як соли дига буда иҷа зиндагӣ кардем духонагӣ вайш як хонагӣ буд ҳозир 25,000 да ин духонагӣ 56 квадрата мехелай иша бо ёфтум алҳамдулилло ки квартираи хушрӯай светлиай новай мебелиё кухнишам нави хушрӯ пасудумошни машина дора ана мехелай ҳозир худохоҳад хона мерам фатир мекунам қурпао мекунам зелен гирифтам нони гарм гирифтам худохоҳад ҷамъ гирмана сар кардам дар кораку дӯстони азиз ин видеоро ай ҳаҷ шавҳарам рӯй кардам бисёр рӯй кардаган оли иншоалло ки ҳамаша якта мекунам дар канал мепартом кадоми хоҳиш тамошо кардан дошта боша ба тамошо мекунем арлаш нашава гуфта ман бисёр намондум ам як ҳисоб мондум ки беҳад хирсанд шудам бинен дар насиби морам боша иншоалло солҳои дига шавҳарам имсол чун то қақати устодчон рафтан як раҳруро чӣ қадар якум бор одам меравад ёд гирам гуфтанд баъд имбора мерем оилавӣ якҷоя мерем зиёрат мекунем мебиёем гуфтанд хел ҳар як рафтагишон видео кадамада мепартоям онҷо наздикишда отел гирифтагиям хел ки вай ба онҷа қонуну қоида яхча доштай иқа нақл кардан худохоҳад иншоалло дар насиб боша бо ай пеши рафта мебинем дӯстони азиз дар ҷа квартирае ки дар гавор заключит кардем онҷа омадем гуфтам ку уборка карда ҳама ҷуро як ба дилам шута тоза карда вай мекунам баъд либосову чиз чораро мебиёрем худохоҳад инҷа як кам нимша қатимон гирифтем кӯдако қати очам дар хона ҳаноли дар квартираи пештара ҳан ина бинен дар иҷа домои нав вайш десан строич десан инҷам новостройка неки дому дур дуран беҳад дилам зиқ шид неки ҳамин квартира дар гавор заключит кардема вайшданда дилам зиқ шид ки чети шаҳрдайда чети шаҳрдай баъдам якта магазини майда чаями таги домдай тамом шом бахар дӯстони азиз инҷа мо дар рӯзи дига ҳай беҳад монда шидем ай кӯчкашония инҷа пасутишни квартира синимат кардем дурӯза дусуткаина 1,5 иншоалло ки оли румтуртон мекунам хона нишонтон метиҳам 1,5 квартира чихелай рӯзи дар рӯз либосову гӯем пасудаву ҳамин чизи ҳамин рӯзгора кашондем квартираи нав беҳад монда шидем гиш нашидем вақти ягон чӣ пухтан набуд папути шашлик гирифтем хона омадем хонаи нав анак дам гирифта худохоҳад баъд саҳар хисташ монда вай мекунам видео румтур мекунам хонаро нишонтон метиҳам квартираи навам иншоалло ки румтур мешава худохоҳад видеои ояндада вай квартираи пештара нагирифтем видеоро то охирча тамошо кунем ассалому алайкум дӯстони азиз рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад инҷа мо дурӯза пасутишни квартира синимат кардем инами домда 4 этажда як хонагиай 1+ай ана 54 квадрата кишоди хушрӯ дина бега омадагӣ будем худохоҳад ҳозир магазин равам памперси абдулло тамом шуда айфаберлик заказ кардагиам ҳозир камтар дертар заказ оформид кардам гуфтам ку квартирамон чӣ мешава ай киҷо меёвем барои вай карданда гирифтани заказа
ҷойда ки гуфтам квартира гирем ҳамҷо баъд заказ кунам ки алҳамдулиллоҳ ҳамин нови патрушова ёфтем. аввал як квартира ёфтем, дигар чети шаҳр да договор заключит кардем, пулша гузарондум. бо ҳамин худованд розӣ набошад, бояд чӣ сабаб мешава вай мешава отказ мешавада. ба розигии аллоҳи бузургвор бо ҳамин хел ваёмо маслиҳатамон тоғри нагирифт, договорша ана дарондуму калича мондум, пулма гирифтам омадам. баъд як объявление дига мин нови патрушова да буд, барвақт нависта будам, вай гуфт ки 3 числа давай мешава, освободит мешава. мода 1 числа дар кор буд. ама гуфтам ин вариант мода намешавада, барои ки 3 рӯз дига мо чикор мекунем, тем более шавҳарам нестай. худошукр ки додарам ҳаминҷа бечора ҳафташ дақати мо исм мерава исм меоя, ин квартираро мера мебинам, иша мера мебинам. ана наконец-то ёфтем. хулоса гап ҳамон 3 числа будагира рафтам договор кардам, ана гирифтам, договор заключит кардам, пулша гузарондам. ними 3 рӯзада мегӯем 1 числа мо бегаҳ биромадем ай хона, ай квартира. 1 числа мо бегаҳ биромадем ай квартира. шавшта ина 2 сутка я квартира ёфтам, як нимазори. хай даҷа местем, зато квартираи бадилам ай ҷои нағзмини тагин, ай райони тоза озодаи хушрӯ. бо чанд моҳ истем ҳаминҷа местем то хонамон тайёр шидана. дӯстони азиз, нархи квартира 1 суткаш 1 нимазор рубл. инаш мо дозӣ нишон медиҳем, рунтур мекунам. квартираи тоза озода, ремонташ нав, свежи, ҳама условиёшкати. инҷа гардероб нишай, либосоро инҷа кашол кардем. ами ягон чизи необходимае гирифтем, тамом дига ҳама чизо дар квартираи навай, дар квартирае ки синимат кардагем. инаи ваннаи комнаташ, ваннаш беҳад маъқул шидмада, амхе ваннаи калон иншоаллоҳ хонамда мегирам. хонаи бад дилам худам айнол бардоштестам, тестарак соз шава. ай кучу куч бовар кунин, дилгир шидам. ами хазякамон агар ки срочно гӯем намеомад тюмен, да дигар шаҳр буд, вай намештам, да авро намештам, дигар квартира вообще намегузаштам. хай иншам як сабаби хача дора, ҳамаш ба розигии аллоҳи бузургвор. ана дудом хона ёфтам, квартираи нав ёфтам, гирифтем, ша договор заключит карда, чизое бурда мондем, 2 сутка да иҷа местем, баъди ин уже хонаи худмон мегзарем. ҳамон хона ёфтагӣ монда, квартираи уже то хонамон соз шидана, иншаллоҳ ки ҳамонҷа дем. ина духтаро калидоршам беҳад кушоди хушрӯ, кухнишам беҳад кушод, зарани вай мекунӣ, синимат мекунӣ да квартирара. имина ҳамон рӯзш, например шаб боша ё ки саҳар барвақт боша, квартира намеоӣ. ира мо баъди обед кофтем, сразу мобайни 20 минута ёфтем. ма ягон бор пасутишни синимат кардагӣ нестам, ҳамиқа гӯем да ҳамин чӣ менем, ягон бор синимат кардагӣ набудем. даже дар фикри хаёлам набуд ки ҳамин квартирае ки ҳозир синимат кардем, ҳамира договор мекардаму 2 рӯз вай мешидам, да дастёмни меистодам, даже дар фикрам набуд ин чиз. баъд ин идея омад сарамда, вақте ки уже безвыходни ситуатсияда мондем, баъд да ёдам омад ки можно пасутишни синимат да квартирара. баъд ҳамира даромадем, кофтем, хай додарам ёфт. омадам, аввал дидам ҳама ҷоша хушрӯ маъқул шид, баъд рафтам кӯдакор хатиёчам овардам. ина хушрӯак ҳама ҷо тоза озода, пасудош, ина хай пасудои намини чизи бегонара тама нағз набирам истифода бурдан. ҳаминҷа 2 рӯз будем, ягон чӣ тайёр накардам, ма ягон чишта даст нададам. фақат чизи вай покупное карда истодем. ҳамин кӯдакода майдачеда перекус, ҳамин додарам айси вай чизе хостем овардагмон, ҳамин хел ягон чӣ плиташта тайёр накардам. инаи комнаташ духтаро телевизорш не кор накард, вайрон будай чӣ будай. ина комнаташ беҳад кушоди хушрӯ бо балкон дора, балконш утеплёнӣ.
беҳад кӯдаку давупар ҳамин шум ҳоли ҳамсоё чӣ меган нозияву нодирҷон пагод киян беҳад шухан намин қарор намешнанда як секунд қарор намешнам бо Абдулло Рамӯзи раҳгардак шидай се кас шидан худоро шукр се тайғам тияк фақат аз ёчама Абдулло фақат аз ёчама и бикасай намин иша сар мекана иша гӯем муша мекаша ҳами девонагӣ давраи кӯдакӣ чӣ хеле аҷоиба ягон парво ягон чӣ надорӣ ин боша кондитсионер ремонт кадистай ин ҳами хел духтарои хушрӯ иншалло ки тез мегзара ин ду рӯзу мерем ҷобаҷо мешем кадоме ки тюмен омада зиндаи каданияй ягон мероприятия ягон кор дора ҳами тюменда зарани квартирора даромада ма аюла фақат меёбам зарани даромада договор кунем қатъи соҳиб бош ки ҳамон рӯза худаш мебиёед мумкин ки вай шавенда квартира наёбен азоб кашен намихел галчаҳо мондаги декорш хушрӯ хонара ҳами съёмни квартираҳо ҳамаш даромада вариантҳои фасон фасон ина хулиганои мара бинед хирсандӣ дорам ҳаминҷа вақте ки дигар раён мерӣ хиёл мекунӣ ки ай ҳами шаҳри худат кӯчада дигар ҷо рафтагида чун чӣ хеле ҳама чи дар назар дод ҳамон дому магазинҳо ҳамаш нерадной дар назарам чун чӣ хеле тофтасе оз ҳамин ҷое ки зиндаӣ кардистем унҷое ки нови патрушовода зиндаӣ кардаги будем адреси пешинамон беҳад адат кардаги будем ҳамҷо дада ҷоеда ки зиндаӣ кунӣ ҳамҷора бо нағз медидай чанқа я 2 сол зиёд қариб ҳамҷо зиндаӣ кардем беҳад ҳамҷо радной шидаги мода хайрат ки бо ҳамҷо ёфтам квартира дар насиб мо будай سبيل الدموع سبيل مريح تنهدى يا صاحي كي تستريح دوستانی عزیز اینجا در کنفرانس رفتستم حالی ویدیو آینده در подробно ҳамаша хушрӯ гап мезанам дар бораи конференсия киртора вибират карда ҳамин саҳар конференсия буд ма бегаҳ кирта заказ кардам айхиди Москва самолёт кати киртаома чизома овардам яке бохабар шудем да ҳамин конференсия ки тюмеда яке ногаҳон гӯем даъват кардан даже ай дигар шаҳрҳо директором омадан ҳамихел беҳад хушрӯ гузашт инҷа ман барои директорома гилгирӣ омадам гила мегирам худо хоҳад пешвозгиришон мерам дута старши директорам кати ҳозир якҷоя шида конференсия аммо занаке ки мара даъват кард беҳад занаки ширинзабон беҳад занаки нағз вай даем ҳозир гил мегирам иншалло ки се букет мегирам мерам беҳад гила нағз мебинам ҳама падарка ҳама вай гилама ҷои якам медонам саростима рафтам платиам дароз буд бо калта накунам вақт мера гуфта вай кардам ҳами хеле полсапошкии баланд гирифтам ин платиера ай садовод заказ кардам беҳад платия фасонай ҳоли иншалло дар видеои оянда ма полнисти ҳамин имина видеои вай мешава ҳамин конференсия темаи конференсия мешава ҳамаш айсар то охирша ҳам видеои конференсия мемонам чӣ хеле ман наряд падаврат кардагиам туфликовӣ рафтагиам барфта аввал гуфтам туфли ҳами хеле пошнадор мегирам барои як бор ҳамун залда пушида баромадан бо тамом ки вай шид наёфтам ба дилам ягонта баъд ҳамин полсапошкиёро гирифтам розаи сафед ҳами хеле розаи зард ва розаи сирх вибират кардам ҳаман гили нағз медида ки ман розаи ана инҷа ҳозяка рафтестам унҷа духтарои ман омадан ждат доранд мара каҷошти гуфтам ман туфликовӣ қади авора шидам вақтам нашид ки киртама вай кунам да калта кунам барои ми туфли баланд гирифтам то маҷбур нашам намепӯшам барое ки пӯшида наметавонам ман хеле лашид чизи баланд напӯшидам дӯстони азиз конференсияи мо ба анҷом расид видеои ояндара ҳатман интизор шавед беҳад конференсияи нағз гузарондем дута старши директор ман якум бор дидам айпеши
якташ ай Нижневарск буд, якта дигаш ай ҳами Тюмен, ай Нижневарск, дута кӯдаки майдаш кати, шавараш кати, ҳами старши директори ман хестай омадай. Бовар мекунед? Барои мара дидан, барои нами конференсия, барои ҳамин вознаграждениша получа кардан хестай омадай. Барои ҳамин кору шида хестай омадай. барое ки ҳамин духтарак желание дорам духтарак мехоҳа муваффақ шава. И так муваффақ шидагӣ старши директорай уже 6 моҳ шид кор мекунад старши директорай. ҳамин духтарак самостоятельно худаш пешрафтага бе ёрдами ман, бе ёрдами наставникаш. шуморо метонед, медонам ки хоҳиши кор кардан доред, ҳатман нависед номерои ман. медонам бисёриё мехоҳанд кор кардан, неки дар дил тарс доранд. то попробуйте накунед, шумо намефаҳмед ин чӣ корай. то ҳаракат накунед, то кӯшиш накунед, ягон кас шуморо зиндагитона изменит намекунад, то худтон нахоҳед. инами зиндагии мара, видеоҳои мара пеша бинед. вақте ки як шавҳарам хушон тоқа кор мекардан чӣ хел буд зиндагӣ, вақте ки ҳози мо ду кас кор кардем чӣ хеле зиндагӣ. алҳамдулиллоҳ ҳамаш ба қонуни қоидаи исломо гӯем ҳама тарафа кор кардест. ҳама ягон ҷой запретиш нестай. шуморо метонед. ҳатман дар номерои ман нависед духтаро. чӣ хеле ки кӯдаки нав раҳ мегарда, тарс дора ку аҷош хистану қадам монданда метарса. ана мехелайда ира. неки натарсен шумо. ман ҳама вақт қадитон мешам то директория дар бартон мешам. чӣ саволе боша ман ҳама вақт тайёрам ҷавоб доданда. чӣ роҳи осониш ҳаста ёдтон метиҳам. хулоса гап раҳгардонтон мекунам дар роҳи бизнес, баъд сартон метиҳам далшихтон давида мерем. дар ҳамин ҷа видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. ҳатман видеои ояндаро интизор шавед.